Тревдаси розда ванна мемонад, тревдаси чапда кухни. Мо ҳами проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем, ба шумо гап мезанем бародаро. Аввал бо ғишти пухта ҳисоб мекунем, баъд ба ғишти лоӣ. Бо фарқи байни якдигарша ҳамаша гап мезанем. Салом алайкум бародаро, хуш омадед ба канали мо. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи замонавӣ беҳтарин мешавад. мо ҳами проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем, ба шумо гап мезанем бародаро. нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ ҳамаша мо ҳисоб кардагем айнол то бучавиша. ин як бор ҳамун сурати хонаро бинен, бо суҳбат мекунем. хеле ки диден сурата бародаро, анами проекта, анами хонаро мо ҳамаша расходша айнол то бучавиша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки дар навор диден бародаро, анами проектуш чиқадр проекти хонаи 3 ҳуҷрагай, дарози хона 13, паҳмиш 9.5. اینجا در گلاون میشود، میدروید اینجا زال میشود. طرف دست راست دا وانه میمونه، طرف دست چپ دا کخونی. آنها روستکی دا خونی سپالنی میشود، دیتسکی میشود یا تا میمون خونه میشود. 3 حجرگاه خونه پرویکت بهترین برادرو. آنهمی پرویکت ما راسخودش اینو تو بچه‌ش حساب کردیم. موزیمش به شما گام میزنیم برادرو. ویدیو رو با دقت تماشا کنین. размерош ҳамаш ҳастай. ванна 2/3, меҳмонхона 6/3, детский 4/3, спални 4/5 ва кухни 4/3. общий фундамент нами хона 72 пагони метр шидагӣ. мо амира ҳозир расходша ҳамаша гап мезанем. ҳам проекта бародаро мо расходи стенаша бо ғишти пухта ва бо ғишти лоӣ ҳисоб кардагем. ҳозир ҳамаша ба шумо гап мезанем. шаҳрсен расходи фундамент дар 72 пагони метр 70 дар 40 рехтагиам фундамента. симент 75 халта меравад, 43 сомони 3225 сомон. арматур 60 дона меравад, арматури 18 40 сомон як 6 метраш 2400 сомон мешавад. санг 2 камаз меравад, 400 суми 800 сомон. шебен 1 камаз меравад, 600 сомон. қум 2 камаз меравад, 300 сомони 600 сомон. син 10 килограмм меравад, 15 суми 150 сомон. устопули бародаро 1 пагони метр 30 сомони рехтаги анамо фундамента 2160 сомон. пули устопули ҳаму фундамент шидагӣ. общий расходи фундамент ҳаму хона 9935 сомон дар ҳаму фундамент ҳаму хона расход шидагӣ. ҳозир расходи стенаша гап мезанем. аввал бо ғишти пухта ҳисоб мекунем, баъд ба ғишти лоӣ. бо фарқи байни якдигарша ҳамаша гап мезанем. расходи стена бо ғишти пухта 1 ряда 270 баландиш. ғишти пухта 18000 дона меравад, 0.45 драми 8100 сомон мешавад. симент 60 халта меравад, 43 сомони 2580 сомон мешавад. қум 2 камаз меравад, 300 сомони 600 сомон. сетка 3 рулон меравад, 200 сомони 600 сомон. тол 2 рулон меравад, 70 суми 140 сомон. устопули як ғишти ҳаму хонара як кирпича 0.30 дирами мечинанд, 5400 сомон. пули устопули ҳаму стена мешавад. общий расходи стена бо ғишти пухта 17420 сомон дар стенаи ҳаму хона расход шидагӣ. ҳозир стенаша бо ғишти лоӣ ҳисоб кардагӣ ҳозир гап мезанем. расходи стена бо ғишти лоӣ 1 ряда 270 баландиш. ғишти лоӣ 11000 дона меравад, 0.50 дирами 5500 сомон мешавад. хок барои раствор 2 камаз меравад, 200 сомони 400 сомон.
сетка 3 рулон меравад 200 сомонӣ 600 сомон, тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. устопули як ғишт ҳаму хонаро як ғишти лоира 3 дирҳамӣ мечинанд 3300 сомон пули устопули мешавад. обчи расходи ҳаму хона стена бо ғишти лоӣ 9940 сомон стенаи ҳаму хонада расход шудагиаст. ана акнун расходи кишаи гап мезанем бародаро. кишаи конверни пӯшондагианд. расходи киша дар хонаи 13 дар 9 конверни тахтаи дастак стрипили 6 метр 050 баруш 15 40 дона меравад 100 сумӣ 4000 сомон. тахтаи таи дастак яъне дар болои девол места таи дастакҳо 6 метр 025 200 баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон мешавад. ана тахтаи чорни бародаро 6 метр 025 баруш 10 100 дона меравад 30 сомонӣ 3000 сомон мешавад. тахтаи стойкаи киша бародаро 6 метр 0 сараковка баруш 15 50 дона меравад 87 сомонӣ 4350 сомон мешавад. рекаи падшифер бародаро 6 метр 5 дар 5 45 дона меравад 30 сомонӣ 1350 сомон мешавад. шифри тоҷикӣ хатимо ҳисоб кардагем кишаро бародаро 100 дона меравад 50 сомонӣ 5000 сомон мешавад. мех обши 15 килограммо ҳисоб кардем 121 меравад 100 меравад 70 меравад 10 сомонӣ 1 килограммош 150 сомон пули мех мешавад. устопули бародаро як шифри ҳаму хонара 25 сомонӣ мезананд. обши тайёр мекунанд ҳаму рамкара ва айруи шифр сум мегиранд 25 сомонӣ 2500 сомон мешавад 100 дона шифр. обши расходи ҳами киша бародаро 20830 сомон дар кишаи ҳами хона расход шудагиаст. ана чикор дидем бародаро фундами 9935 сомон, стена бо ғишти пухта 17420 сомон, стена бо ғишти лоӣ 9940 сомон ва киша конверни 20830 сомон. обши расходи ҳами хона бародаро рамка бо ғишти пухта 48185 сомон дар ҳаму хона расход шудагиаст. ана стена бо ғишти лоӣ обши расходи рамкаш 40705 сомон расход шудагиаст. фарқ байни ғишти пухта ва лоӣ 7480 сомон байншон фарқ мекунад. чикор бидем бародаро ана ин буд проекти имрӯза ва видеои имрӯзамон. як чиз дигаро мегум бародаро ғишти пухтаи дар як квадрат як дар як рядада 104 дона ғишти пухта меравад як квадрата 1,5 рядада 156 дона ғишти пухта меравад. ана дар як тиреза дар тиреза 120 дар 130 153 дона минус мешавад. дар 175 дона ғишти пухта минус мешавад. ана мера хуб дар ёдтон гиред бародаро бо ягон камбудӣ бошад бахшиш. боқӣ дар канал алло бошен, дастгирӣ кунен, дар канал подписатсия кунен, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. як бор дига проекта бинем. проекти 3 ҳуҷрагаи беҳтарин. агар видеои мо ба шумо маъқул шуд боша ҳатман лайк дар комментария нависед, дар канал подписатсия кунед бародаро. аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. дастгирӣ кунед, мо ҳам видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. хай то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошем.